Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошинҳои фурӯшиятонро равон кунед. Касе дар канали мо меҳмон обуна шавед, видеоро то охириша тамошо кунед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Беҳтарин мошинаи бародаро чӣ хел мошино дар корай, дар комментария бинависед, мо ҳатман мемонем дар навори оянда. Мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузуфи хачибек, соли барори 6998, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачааш механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар бохтар. Нақш бошад 36000 сомон, ба курси имза гардонем 259000 рубл. Соҳиб мошин мега мотор 100%, ходовой 100%, аккумулятор навай, расход надорад. Телевизор задни камера кор мекунад, ҳалиш ҳам мешавад. Ба зефира марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефонай, занг занед, бо маълумоти муфассалтарро аз худашон дастрас намоед. Мегзарем ба мошини албаттии Opel Astra G, соли барори 6998, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачааш механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархш бошад 21000 сомон, ба курси имза гардонем 151000 рубл. Мошин 100% документ дорад. Документош то охири солай. Номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. Мегзарем ба мошини албаттии Nexi Daewoo, соли барори 6995, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачааш механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақш бошад 19000 сомон, ба курси имза гардонем 136000 рубл. соҳиб мошин мега мотор расход надорад, дуд намекунад. кузуфиш тоза акай, задагӣ пусидагӣ надорад. ҳуҷҷат дорад, электропакетош кор мекунад. 4 дар, сентрзамок, скамейкаош Opel, тормозош Opel. 4 баллон нав. Марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефон, занг занед, маълумоти бештаро аз худашон дастрас намоед. Мегзарем ба мошини албаттии ВАЗ 2107, соли барори 6998, объем мотор 0.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачааш механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. Нархш бошад 19000 сомон, ба курси имза гардонем 136000 рубл. Мошини тонировкаш 10 моҳи дига монда, 4 баллон пачка, задни камера кор мекунад, лаббаҳои заводистои сиёҳ, сабвуферш оригинал. Марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефонай, занг занед, бо савдо кунем. Мегзарем ба мошини албаттии ВАЗ 2110, соли барори 16003, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачааш механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷайҳун. Нархш бошад 13000 сомон, ба курси имза гардонем 93000 рубл. соҳиб мошин мега 10 моҳа тонировка дорад, 4 баллонаш навай, нав краскаш кардагай. Марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефонай, занг занед, вариантатонро пешкаш кунед. мегзарем ба мошини албаттии ВАЗ 2114, соли барори 16005, объем мотор 1.5, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачааш механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 19000 сомон, ба курси имза гардонем 136000 рубл. мошин мотори приора дорад, 16 клапанай, 4 баллони нав дорад, то 10 моҳа ҳуҷҷат дорад. марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефонай, занг занед, маълумоти муфассалтарро аз худашон дастрас намоед. мегзарем ба мошини албаттии ВАЗ 21099, соли барори 6995, объем мотор 1.5, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачааш механикай.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар данғара. нархш боша 17 000 сомон ба курси имзо гардонем 122 000 рубл. мошин созай 4 баллонш нава, танировкаш 3 моҳ, документош 9 моҳ. марҳамат, номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини албатии ВАЗ 2115, соли бароришаш 2008, объем мотор 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш боша 26 000 сомон, ба курси имзо гардонем 187 000 рубл. соҳиб мошин мега 7 моҳа танировка дора, 4 баллон нав, аккумулятор нав. марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефона, занг занед, вариантатона пешкаш кунед. мегзарем ба мошини албатии ВАЗ 21099, соли бароришаш 2003, объем мотор 1.5, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш боша 13 000 сомон, ба курси имзо гардонем 93 000 рубл. яксола ҳуҷҷат дорад, хадавои 100%, краскаш нав кардагиай, ҳама ҷош 100%. марҳамат, номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо.